تو سرآمد نیامدی، نخلی امید با ثمر آمد نیامدی، در انتظاری وعده تن در رهی بخار، من بی نگه زی دیده برآمد نیامدی، آن روزی وعده تو سر آمد نیامدی. گفتی که میروم به سمرقند نزد تو، محل نیشکر آمد نیامدی، بهری نثار مقدمت گلشنی سخن، جان از تنی فسرده برآمد نیامدی، جان از تنی فسرده برآمد نیامدی. خبر آمد نیامدی، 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 نیامدی. Офарин, офарин, хуш омадед. Ташаккур. Бинандаои азиз, Дамирбек Олимов буданд ва чун ҳамешагӣ ин вақту соат расидем ба дидори ҳамдигар, ин барномаи фазо аст, сурурбахши фазои хонадони ҳар яки шумо ва аз оғози ҳамин барнома шумо аллакай пай бурдед, ки имрӯз меҳмони мо ки ҳастанд. Дидам бошад, боз мегӯем, ки Дамирбек Олимов ҳастанд. Хуш омадед мегӯем шуморо ба студияи фазо, ба телевизиони Сафина. Ҳамаи анамин навозандаҳоро хуш омадед мегӯем. Хуб ҳастед шумо? Дамирбек, шумо чӣ гуна? Хуб ҳастед? Ташаккур, ташаккур. Ҳавои Деваштӣ чӣ гуна аст? Бисёр соф аст. Хайр, мисли Душанбе нест албатта, лекин ба ҳар ҳол ҳавои тоза аст. Хеле хуб. Ҳар як сароянда, масалан, ҳар як анамун навозандаи ӯ, аъзои гурӯҳи ӯ бевосита барои хуб баромадани анон суруд, суруди сароянда саҳми боризи худро дорад. Ман мехостам, ки шумо як як муаррифӣ кунед анамин аъзои гурӯҳатонро, яъне навозандаҳое ки бо шумо ҳастанд ва анамун шеърҳои хеле хуб, сурудҳои хеле олӣ маҳз бо анамин кӯмаки анамин навозандаҳо эҷод мешаванд. Ташаккури зиёд. Агар навозанда набошад, сароянда ин қадар хуб баромад карда наметавонад. Яъне навозанда пару боли санъаткор аст. Ман бисёр ифтихор мекунам бо ин хел навозандаҳо, бисёр фахр мекунам бо ин хел навозандаҳо ҳамкорӣ кардан. Ба Аюбҷон Бобоҷонов доирадаст, бисёр доирадасти ҷавон, ҷавон ва боистеъдод байни ҷавоноба. Муқимҷон Юсупов дар гитор, инҳоям бисёр навозандаи ширадаст. Шерзодҷон Қаюмов дар барабан, электробарабан, ҳам аранжировщик, ҳам барабан. Ҳусейнҷон бас-гитара, ино низ ҳам аранжировщик, ҳам бас-гитара, бисёр ҳамакора. Матлубшо, Матлубшо додараки ман дар скрипка. Бисёр ҳоли хай нолаҳошонро гӯш мекунед. Шукурҷон ака устоди ман. Саломат бошад. Манам кам кам менавозам клавиш. Ман ҳамин зада зада ёд додаги одам ҳамино. Роҳбари бадеии имрӯзаи консерти мо Эркинҷон Аюбов. Ин шахсиятро бисёр ҳамагон мешиносанд, ҳамаи навозандагонро мешиносанд, лекин Эркин ако ҳозир як санъати худодод доранд ва ҳамаи на фақат бо мо ҳамкорӣ мекунанд, балки бо тамоми санъаткорон дар ҳамин консерти зиндасароӣ бисёр саҳми худро мегузоранд. Хеле олӣ. Ва дӯстони азиз, солисти ин гурӯҳ Дамирбек Олимов, сарояндаи бисёрам маҳбуб, суратҳои хеле хуб ва ҷаззоб дорад ва ҳатман ки дар давоми ин барнома шумо хоҳед шунид. Ман фикр мекунам ки акнун муаррифӣ кардем, шумо аниқтараш муаррифӣ кардед навозандаҳоро. Фурсати он аст ки як суруди дигарро тақдим мекунед барои бинандаҳо, баъдан суҳбати муфассалтари худро боз идома медиҳем. Мешавад? Ман мехоҳам суруди навбатиро бо ҳамин тамбур ки дар ин ҷо истодааст, ман 9 сол ҳаминро омӯхтам. Мехоҳам ки барои тамошобинон як навохта диҳам. Бошад. Сол. روزی که غیری انتظار آیم به یادت یاد باد، از روزگار یادگار آیم به یادت یاد باد. در خود تلاطم میزند، یک رودی مستی کوسار آیم به یادت یاد باد. یک رودی مستی کوسار آیم به یادت یاد باد. روزی که چشمی دل برد در یاد چشمی میپرد، پرد از تشنگی پی میبرد با بوسه بیتی آبدار آیم به یادت یاد با بوسه بیتی آبدار آیم به یادت یاد. روزی که در صحنی چمن خالی بیابی جای من چون نم نمی ابری بهار آیم به یادت یاد باد روزی که بینی انجمن تنها شوی با خویشتن صد انجمن اندر کنار آیم به یادت یاد باد روزی که بی من بهر عشق سرسان شوی در شهر عشق چون آذرخش عشق یار آیم به یادت یاد باد چون آذرخش عشق یار آیم به یادت یاد باد. روزی که غیری انتظار آیم به یادت یاد باد. ҷаҳони сипос, ҷаҳони сипос. Хеле олӣ буд, суруди хеле дилнавоз буд. Ташаккури зиёд ба шумо. Раҳмат. Суруди аввал аз Нақибхон Туғрал буд, Бале. дуюмаш аз Озаррахш. Озаррахш. Яъне ин маънои онро дорад, ки дар интихоби матн бисёр ҷиддӣ ҳастед ва Бале. бисёр дар такопӯ ҳастед. Бале. Чӣ гуна тавлид мешавад сурудҳои Дамирбек? Аз хурдӣ, хай ҳоли мо ҷавон ҳастем, лекин устодо бисёр таъкид мекунанд, ки бояд матни хуба интихоб кунем, матни баланда интихоб кунем, зеро ки мо бисёр шоирои барҷаста дорем. Хоб. Ва ба масъалаи оҳанг гирем, ҳамроҳи навозандаҳо мешинем, бисёр мешинем, ҳамфикр мешавем, ҳама фикри худашро мегӯяд. Баъд вақте ки оҳанг тайёр шуд, албатта ба устодон як бор пешкаш мекунем, ки куҷо ҷои хатогӣ дорад. Баъд ислоҳ ки шуд, ба шунавандаҳо пешкаш мекунем. Фикри ҳамаи ҳар як навозанда муҳим аст, шунида мешавад ё ин ки на? Албатта шунида мешавад. Бисёртар фикри худам аст, чунки ман суруда худам мехонам. Каме саршавиашро омода мекунам ва ҳамроҳи навозандаҳо мо машқ мекунем ва дар рафти машқ, масалан, доира метавонад зарбашро дигар кунад, скрипка метавонад ягон шохчаи дигар ҳамроҳ кунад, синтезатор, клавиш метавонад ягон соло ё гармонияшро дигар кунад. Ҳамфикр мешавем ва сарҷамона фикр мебиёему нуқтаашро мемонем. Яъне ҳадафи асосӣ ин аст, ки суруд хуб барояд. Бале. Ҳам оҳангаш, ҳам тарзи сароидан ва ҳам матн хуб бошад. Бале. Аз кай оғоз гардид қадамҳои шумо? Чун ман медонам нисбати дигар сарояндаҳо шумо яку як бора аз худ дарак додед ва яку як бора ба дили бинандаҳо ҷо шудед. Хато мекунам? Яку якбора ба назар метобад, лекин бисёр, чӣ хеле ки гуфтед, заҳматҳои зиёдро талаб мекунад. То яку якбора баромадан мо бисёр азоб кашидагӣ. Ман худам дар оилаи санъаткор таваллуд шудагӣ. Аз хурдиам бисёр дӯст медоштам санъатро. Вақте ки падарам сурудхонӣ мекарданд, мехостам манам ҳамроҳшон сурудхонӣ кунам. Баъди хатми мактаб, яъне ман ҳамин роҳи санъатро интихоб кардам. Тамбурро омӯхтам аввал. Чун шумо гуфтед дар оғоз, ки ман 9 сол тамбурро омӯхтам, чӣ гуна ба шумо муяссар шуд ва 9 сол барабас нарафт? Бисёр анамун чангҳое ки мезанед, шинам аст, бисёр олӣ аст. Шашмақоми миллии тоҷикӣ бо анамин асбоб эҷод шудааст, яъне бо тамбур. Ман хостам, ки аввал тамбурро омӯзам, баъд сурудхониро. 4 сол дар омӯзишгоҳи санъати ба номи Содирхон Ҳофиз таҳсил кардам ва 5 сол ба Донишгоҳи давлатӣ ба номи Бобоҷон Ғафуров дар факултаи санъат хатм кардам ва омӯхта истодем. Яъне метавон гуфт, ки 9 сол барои хуб навохтани тамбур ҳоло ҳам кам аст? Кам аст, кам аст, бале. Барои тамбурнавози сатҳи олӣ ё касбӣ шудан боз бояд кӯшиш кард. То 90 сола, то ҳамин, то 90-солагӣ, то нафаси охир. То нафаси охир, дуруст, ҳама кор ҳамин аст. Ман фикр мекунам, ки чор мисра анамон ягон суруди наве, ки айни ҳол омода шудааст, фақат дар анамон гурӯҳ пешкаши бинанда нашудааст, агар сароед, хуб мешавад. Биёед, эхе кунем. Вақте ки бо тамбур шашмақом эҷод шудааст, яъне ягон суруди классикӣ хонам, чор мисра, чӣ хел мешавад? Мешавад. Агар шумо розӣ бошед. Ҳар чӣ ки шумо мехоҳед, шумо меҳмони мо ҳастед. Бинандаои азиз, бори дигар мегӯем, ки то он даме ки ҷур мекунад тамбури худро, Дамирбек Олимов меҳмони мо ҳастанд. Гуфтем, имрӯз бо анамун сурудҳои хеле хуб бо ҷамъи гурӯҳ дили мову шуморо тасхир месозад. Як суруди классикӣ хонам, ки ҳамаи тамошобинон донанд. Хоб. Ушшоқи Самарқандро чор мисра хондатем. Беҳтарин мешавад. До. Доира кифоя аст, фикр мекунам. Ки зулфи каҷу чашми сурмасо инҷост, нигоҳи гарму адоҳои дилрабо инҷост. Ой, ёра, фарёд. Бیا کی زلفی کجو، بیا کی زلفی کجو آ چشمی سرمسا اینجاست داده، نگاهی گرم و ادای دل ربا اینجاست داده. کرشمه تیغ می جایم، خنجر و نگاه الماس شادتر طلبیدن. دشت کربلا اینجاست آی ای فریاد. 4 мисра гуфтем, қариб адо. Беҳтарин, беҳтарин. Ман фикр мекунам, ки аллакай он нафароне ки бинандаҳои азиз воқиф буданд аз сурудҳои бисёр шӯхи Дамирбек Олимов ва боз як бори дигар исбот шуд, ки аз анамун жанри шашмақом низ сарсарӣ не, балки пурра воқиф аст. Ташаккур мегӯем ба шумо, хеле хуб. Гуфтед, ки дар ин ҷо устод анамун нафаре, ки бевосита, Шукурҷон, хуш омадед бори дигар, бевосита сурудҳоро бо шумо омода мекунанд ва аз маслиҳатҳои нафар ва дигар устодон шумо истифода мебаред. Сами ин нафар чӣ гуна аст дар гурӯҳ? Маърака мерем ми, ягон консерт мерем ми ё ягон худомо дар ягон маҳфил мешинем ми, албатта бо маслиҳати ҳамин кас мо корро оғоз мекунем. Шумо гуфтед, ки сурудҳои нав аллакай эҷод шуданд дар гурӯҳ ва пешкаши бинандаҳо нагардидааст. Фикр мекунам, суруде ки ёдбод хондем, оҳанги устод Мирсалим Ашуров аст. Мо бори аввал дар ҳамин саҳна сароидем ва бо навозандаҳо якумин бор дар ҳамин саҳна ҳунарнамоӣ карда шудем. Суруди навбатӣ «Дили бирён» аст, оҳанги падарам аст ва ин суруд ҳам якумин бор дар эфири телевизиони Сафина садо дар барномаи «Фазо» садо медиҳад. Ду саволи кӯтоҳи дигар дорам ва ҷавоби кӯтоҳ, баъдан шурӯъ мекунем ба суруди сеюм. Мешавад? Мешавад. Чун шумо гуфтед, ки падар анамин санъаткор ҳастанд, сароянда ҳастанд, ва дар кадом ҳолатҳо шуморо ислоҳ мекунанд, яъне ки кадом паҳлӯҳоро аз нуқтаи аз нигоҳи интиқод менигаранд ба шумо, ки писарам, ина ин тавр мешуд, хубтар мешуд, дар жанри шашмақом ё ин ки дар сурудҳои шӯх? Ман дар оила як фарзанд ҳастам. Барои падарам ҳам фарзанд, ҳам дӯст, ҳам бародар. Ман низ падарамро ҳам хел барои худам меҳисобам ва на фақат суруд, на фақат равияи сурудҳо, балки дар зиндагӣ падари ман устод ҳастанд. Ҳар як хатогиамро, ҳар як ё коре ки мисол ба анҷом мерасонам, албатта ҳам хатогиашро мегӯянд, ҳам муваффақияташро мегӯянд. Ҳама тарафа падарам барои ман насиҳат мекунад. Яъне шумо гуфтанӣ ҳастед, ки ба забони он шоир, ки он ки дар оила ҳамчун сипар аст, падар асту, падар асту, падар аст. Суруди навбатиро иҷро мекунанд Дамирбек, баъдан боз идома медиҳем суҳбатро. Бо мо бошед, ин барномаи «Фазо» аст аз шабакаи Сафина. Марҳамат. Ин тамбуро онҷо истад, майлаш? Истад тамбур. حیران از غمی آن غنچه و ماهی شبستان، از غمی جانان کشته حیران، از غمی آن غنچه و ماهی شبستان. دل دیوانه دارم از جدایی، جگر صد پاره دارم از جدایی. دلی ما را ندیدند و نخواستند که تا صبح زاره دارم از جدایی. دلی ما را ندیدند و نخواستند که تا صبح زاره دارم از جدایی. ای دلی بریان. аз ғами ҷонон. Ай дили бирён, эй дили бирён, метапӣ, метапӣ аз ғами ҷонон. Саҳар дар барги гул шабнам нишаста, лаби ҷӯ духтари сархам нишаста, лабони ҷӯтару лабони ӯ хуш, вале бо дидаи пурнам нишаста, лабони ҷӯтару лабони ӯ хуш, вале бо дидаи дамнам нишаста. Эй дили бирён, эй дили бирён, метапӣ, метапӣ аз ғами ҷонон. Эй дили бирён, эй дили бирён, метапӣ, метапӣ аз ғами ҷонон. Эй, ай дили бирён, эй дили бирён, метапӣ, метапӣ аз ғами ҷонон. Эй дили бирён, эй дили бирён, метапӣ, метапӣ аз ғами ҷонон. Офарин! Ман фикр мекунам, ки оғоз шуд акнун анамин суруд, ояндааш дурахшон аст ва хеле хуб ва дилнавоз, дилчасп аст. Гуфтед, ки ин оҳангро падаратон Бале. оҳанг баст ва шеър? Шеър аз рубоёти халқӣ ва як рубоёташ аз устод Лоиқ Шералӣ аст. Ҳамун оғозаш бисёр хуб сароида шудааст, ширин аст. Ду мисраашро мегуфтед бенавозиш. Ай дили бирён, эй дили бирён, метапию метапӣ аз ғами ҷонон. Воқеан ҳам хеле олӣ. Тавлиди ин суруд чӣ гуна шуд? Оғозашро ман мехоҳам фаҳмам, ки кӣ пешниҳод кард? Падаратон гуфт, ки Дамирбек, анамин суруд бо анамин оҳанг хеле хуб мешавад, ё ки шумо гуфтед, ки падарҷон, ягон суруди ман агар шумо оҳанг бандед, хеле хуб мешавад? Чӣ гуна шудам ин? Падарам бисёр ба ман мегӯянд, ки ман бисёр аз сурудҳои устодо мехонам, бозхонӣ мекунам, ва ҳамин як муддат шуд, ки падарам: «Ту барои чӣ оҳангҳои маро намехонӣ? Барои ту писанд нестми сурудҳои ман?» Ман гуфтам: «Дадаҷон, агар вақташ биёд, албатта мехонам, ин тӯҳфа аст». Ҳоли падарам намедонам, ки ман сурудро хондам. Ин сурудро падарам солҳои 90 ё 95 хондагӣ будаанд ва ман имрӯз мана бо ҳамроҳи навозандаҳо бозхонӣ карда. Бозхонӣ кардед, хеле хуб. Ба падаратон сюрприз мешавад, агар ин барномаро бинад. Агар хатогӣ бошад, узр мехоҳем, албатта. Саломат бошед. Чун гуфтед, ки падар нақши калон дорад дар анамин рушди сарояндагии шумо, умуман санъаткории шумо, модар чӣ гуна саҳм дорад ва кадом хислатҳоро, масалан, шумо маҳз аз модаратон омӯхтаед? Аз модар албатта меҳрубонӣ, меҳрубонӣ, муҳаббат. Яъне муҳаббати модар ягона худи модар дода метавонад барои фарзанд, дигар ҳеҷ кас ин муҳаббатро гирифта наметавонед. Дар зиндагии модарам барои ман, масалан, ягон чӣ намегӯяд, ки бачам, ихе кун, ихе кун, корат хато. Фақат суханои нек, дуои нек мекунад. Ҳамин. Ҳамин барои мо кифоя, хушбахтист барои мо. Хуб, дар зиндагиамон мебинем, ки модарамон бисёр меҳрубон ҳастанд, модарамон пуштибон ҳастанд. Падар бошад камакак ҷиддитар, камакак анамон вақте ки ягон хатогӣ аз ҷониби мо рух дод, камакак чӣ кор мекунад? Сарзаниш мекунад, маломат мекунад. Маротибаи охир кай дар хотир доред, ки падаратон камакак бо шумо канинҷа биёд, Амирбек, анамин ҷиддӣ камакак суҳбат кардааст, дар хотир доред? Чун ман медонам, ки ин дар ҳангоми наврасӣ бештар рух медиҳад. Ҳам дар ҳангоми наврасӣ, ҳам ҳозирам падарам бисёр сахтгир ҳастанд. Лекин кадом вақт сахтгир ҳастанд? Вақте ки Корҳое ки мекунем, ягон хатогиҳое ки мекунем, албатта ба падар писанд наояд, албатта то ҳол мана ҷанг мекунанд. Ҷош биёд ҷиддитар ҷанг мекунанд, бале. Лекин бисёр дӯст медорам. Ман шукр мегӯям ки ихе падар дорам, ихе модар дорам. Фарзанди хушбахт ҳастам. Гуфтем ки имрӯз ҳамаи навозандаҳои шумо як хислати ба худ хос дорад. Чун ман дар сабт аст, ҳар он кас ки дар сабт аст камакак боз ҷиддитар мешаваду дар анамун зери чорчӯба мешавад нисбатан. Вале берун аз сабт низ ман оғоз карданд, тайёрӣ диданд, омодагӣ диданд, ҳама як хислат доранд, бисёр ором ҳастанд. Ин аз анамун Дамирбек сарчашма мегирад ё ин ки шумо кӯшиш кардед ки навозандаҳои дар гурӯҳи шумо бошад ки бисёр оромтабиат бошанд? Одам чӣ хеле ки бошад, ҳамон бо ҳамон хел худашу муносиб одам рӯпарӯ мешавад. Ман ба худам хос навозандаҳо ки рӯпарӯ шуда ва ҳамкорӣ мекунам. Аз миёни ҳамин навозандаҳо кадомаш масалан ҳаст ку баъзан шух ҳастанд баъзеашон? Аюбҷон бисёр шахси хуштобиат ҳастанд. Вақте ки бисёртар дар роҳ мерем, мо як хоб кардан намемонам дар мошин. Фақат ҳамин суханои ҳамин хандаовару яке чӣ мегӯянд, анекдот мегӯянд, латифаҳои бисёр аҷоиб аз саргузашташон гуфта метиҳанд. Фақат ҳамин аз Душанбе то Хуҷанд ҳамин хоб мерам, гӯидам хоб намеред, маҷбур мешед гӯш каред сухано. Хуб, дар кадом ҳолат Дамирбек бо ҷамъи навозандаҳояш мегӯяд ки беҳтарин шуд, ҳамин рӯз хеле хуб шуд? Дар кадом ҳолат масалан ҳама аз кори худаш розӣ мешавад? Ман боварӣ дорам ки мана ҳозир сабт карда истодаем ва мо ҳама каса бисёр розӣ ҳастем ки барномаи мо хушрӯ рафта истодааст ва ба тамошобинон низ қабул шуда истодааст. Ха мешавад баъзан дар ҳамин санъаткор бисёр табаш нозук мешавад. Вақте ки дар ягон маърака, тӯй, бисёртар тӯй мерем ё консерт мерем, ягон кас таби санъаткорро пеш аз баромад карданаш хира кунад, вай баромад аллакай барои мо писанд намеояд, аллакай таб хира мешавад ва он чӣ ки мо мехоҳем ба шунаванда расонда наметавонем. Ҳам навозанда, ҳам санъаткор, ҳам актёр, ҳам эҷодкор, дар маҷмӯъ эҷодкор, ҳунарманд. Дар кадом ҳолат ғайри чашмдошт яку якбора ҳамин рӯҳ болида мешавад ё ин ки дар кадом ҳолат баръакс, вақте ки дар маърака ҳастед ва меоянду мегӯянд ки Дамирбек, акун ҳамун маслиҳате ки кардем ҳамин нисфаш мешавад, ҳамун аллакай рӯҳия, ё ин ки баръакс мегӯяд Дамирбек ҳамаш нағз, он маслиҳате ки кардем вай ду баробар аст. Дигар фикр мекунам ҳамин аст ё дигар ҳолатҳо низ мешавад? Албатта ман шӯхӣ мекунам. Не, ха асосиш ҳамин гуфти шумо мешаду. Саломат бошад. Хай дигар ҳолатҳоям мешавад, албатта. Барои эҷодкор ҳама ҳолат мешавад, барои ҳама шахсият ҳама ҳолат мешавад. Ҳолате мешавад ки масалан бо яъне мухлисон, яъне бо ягон дӯстон хушмуомилагӣ мекунед ва дар як маърака меред, шумо ҳис намекунед ки ин маърака хеле бисёр ба як дараҷаи олӣ мегузарад ва ҳамон маърака бисёр хуш мегузарад, соҳибои маърака бисёр хурсанд ва як маърака меред ки шумо боварӣ доред ки ҳамон маърака тайёрӣ ҷиддӣ меред, вале табъи дил намешавад. Вале табъи дил намешавад. Ин аз ҳамон тамошобино, аз мухлисон вобастагӣ дорад, аз ҳамон фазо, аз ҳамон рӯҳия. Бале, бале. Имрӯз чӣ гуна аст фазои барномаи фазо? Барномаи фазо бисёр идона аст, табъ мо хуш аст, бисёр суҳбатҳои нағз шуда истодааст. Ман бисёр хурсандам ки моро дар ин барномаи фазо даъват кардетон. Мо ҳамакаса бисёр хурсанд ҳастем ва боварӣ дорем ки як барномаи хуш мешавад. Мо низ хурсанд аз он ҳастем ки шумо меҳмони барномаи мо ҳастед. Раҳмат. Ду суоли дигар аст. Якеш ҳамон аст ки шумо дар саҳна, махсусан дар сурудҳои анамун шухатон, як услуби ба худ хос доред, услуби ҳаракатҳои ба худ хос доред. Инро шумо ба худатон тайёрӣ дида касб кардед ки оҳиста оҳиста ҳам хел мешавад, ё ин ки ғайри чашмдошт дар як аз анам баромадҳоятон ҳаминро худатон дидед дар сабт, баъд гуфтед а ин хубтар аст, ҳамин сабт меравад? Яъне ман дар назар дорам хореографияи шуморо. Ростӣ ман ягон бор пеш аз баромадан машқ накардам, лекин бояд ки машқ кунем ҳар як ҳаракатҳоро. Вақте ки ҳамин суруде ки мехонам табъи дилам аст, дар барномае ки баромад мекунам мухлисон аллакай маълум ку чӣ хел қабул карда истоданд. Ман яку якбора дар образ медарам. Худам намедонам ки чӣ хел ҳаракат карда истодам, намедонам ки чӣ хел рақс карда истодам. Боз ҳаминро низ яке аз мухлисонатон шуморо тақлид мекунад, бисёр хуб боз тақлид мекунад. Мешиносед ми? Ман дар хотир надорам ки як ҷавон духтар аст. Як духтарак аст, номаш Гулҷамол аст. Бале, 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 бале. Вай духтаракам санъаткор аст, вай дуторнавоз аст, бисёр тақлид мекунад. Имрӯз умуман барномаи мо тасмим гирифтем зиндасароӣ бошад. Кадом сарояндае ки маҳорату малакаи зинда сароидан доранд, кадом навозандае ки маҳорату малакаи зинда навохтан доранд, анамин барномаи фазо маҳз барои ҳамоно аст. Зинда сароидан барои шумо чӣ гуна аст? Зиндасароӣ як кайфияти дигар дорад. Вақте ки зинда месароед, ҳамун дар ҳамун маҳфил ё дар ҳамун консерт рӯҳияи анамун маҳфилро гирифта шумо мехонед ва шунаванда низ ҳама хел қабул мекунад. Касе ки зиндасароиро гӯш карда метавонад, аз суруданам гӯш кардан бисёр душвор аст. Вақте ки мо месароем, агар гӯш накунанд, гӯш карда натавонанд, ин бисёр бадбахтист. Хушбахтӣ дар он ки мо зиндасароӣ мекунем, каму беш хато мешавад, каму беш мисол ноҷур мешавад, вай муҳим нест. Муҳим дар зиндасароӣ, муҳим дар ҳамун ҳолате ки доред, ҳамун ҳолатро ба шунаванда мерасонед. Сипосгузорем аз шумо. Раҳмат. Вақти он расидааст ки суруди навбатиро барои бинандаҳои азизи шабакаи Сафина, хосатан дӯстдорони барномаи шабонаи фазо пешкаш кунед. Кадом суруд аст? Шеъри кист? Оҳанги кист? Шеъри устод Озарахш, оҳанги Камина. Суруд ном дорад Парвона. Саломат бошед. Аммо агар Аюбҷон доираи яке агар илҳом омода монад, мо доираи беҳтарин мешавад. Чун гуфтанд Дамирбек ки аз ӯҳдаи навохтани якчанд асбоби мусиқӣ мебарояд. پروانه غمزه دارد، گردی سری جانانه جانانه قصه دارد. پرک پرک پروانه پروانه غمزه دارد، گردی سری جانانه جانانه قصه دارد. پروانه پروانه غمزه دارد، گردی سری جانانه جانانه قصه دارد. پرک پرک پروانه پروانه غمزه دارد، گردی سری جانانه جانانه قصه دارد. سرچشمه با چشم گریان آمد، از حسرتی تنهایی نالان و حیران آمد. سرچشمه گفت ای شهلا غمگین مشو که اصلا لیلا نبود بی مجنون، بی جون نبود بی لیلا. پرک پرک پروانه پروانه غمزه دارد، گردی سری جانانه جانانه. Саломат бошед, саломат бошед. Ана он эҳсосҳо буданд аз таҳти дил. Боз дӯстон, фикр мекунам, доиранавозии Дамирбекро аввалин шуда бинандаҳои барномаи «Фазо» диданд. Бисёр хуб менавозед. Узр, хайр. Не, не, бисёр хуб буд, бисёр олӣ буд. Ин шеър аллакай яке аз анамун сурудҳои бисёр ҳам дӯстдоштанӣ ва беҳтарини репертуари шумо аст. Ҳамин тавр аст? Бале, ин сурудро мо соли 2015 якумин бор хонда будем. Соли 2015 буд? Бале. Аллакай мухлисон мегӯянд, ки масалан мувофиқи талаб сароида шавад дар анамун. Дар ҷое наравем, ҳама мегӯяд, ки агар илоҷаш бошад, ҳамин сурудро хонед. То ин лаҳза, то ин дам чанд сурудатон оҳангҳои худатон аст? 80% сурудҳое, ки мехонам, оҳангаш аз худам аст ва бо оҳангсози машҳури Тоҷикистон Даврони Раҳматзод ман бисёре ҳамкорӣ мекунам ва сурудҳои акои азизро ман бисёр хондам, як 5-6 то, агар хато накунам, суруд хондам ва дар охир ҳолӣ мехонем суруди акои Давронро. Суруди аввале, ки дар оғози барнома шумо сароидед, дар ин суруд клип низ сабт кардаед ва дар як сабки ретро сабт шудааст. Фикри кӣ буд ин? Бисёр хуб омадааст клип. Ин суруд оҳанги Афзалшо Шодиев аст. Мо бо устод ҳамроҳ хондаги ин сурудро, суруди «Наёмадиро». Ин пешниҳод аз ман буд. Мо бисёр мехостам, ки бо устод як суруд хонда бошам. Ҳамин сурудро пешниҳод кардам, ки агар ба ту писанд ояд, ҳамин сурудро якҷо мехонем. Ин сурудро Эркинако аранжировка карданд ва мо хондем. Клипашро Даврон Восидӣ ба навор гирифт. Ин клипаш, идеяи клип аз Даврон аст. Аз Даврон аст? Даврон аст. Дар ҳамбастагӣ, дар маслиҳат, дар суҳбат бо шумо? Бале. Бисёр хуб омадааст ва анамун либосҳо анамун даврони якчанд сол пеш аст, яъне дар худи устод Нақибхон Турал, вақте ки ин воқеа аст, худи устод Нақибхон, яъне асоси воқеӣ дорад. Бале, устод Нақибхон Турал вақте ки ошиқ мешавад ва дӯстдошташон аз Бухоро, яъне устод инҷа мактуб менависанд ва бояд ки ино вохӯранд дар шаҳри Самарқанд. Ва устод меранд, интизор мешаванд, интизор мешаванд, вай дӯстдошташон намебиёд ва як таги дарахтак нишаста ҳамин шеърро эҷод мекунанд: «Он рӯзи ваъдаи ту сар омад, наёмадӣ». Беҳтарин. Дамирбек, ман аз шумо изҳори сипос мекунам. Раҳмат. Ман аз ҷамъи навозандаҳо изҳори сипос мекунам. Бисёр як рӯҳияи хуб ва фазои хеле роҳатбахш буд, фикр мекунам, имрӯз, имшаб барномаи «Фазои» мо. Бинандаҳо низ албатта инро хоҳанд гуфт, эҳсос карданд, ки сурудҳои хеле олӣ буданд, самимӣ буданд ва хеле ҷаззоб буданд. Ташаккур ба шумо. Ман ба шумо дар анамун корҳои ояндаатон, дар эҷоди сурудҳои нав, дар эҷоди оҳангҳои нав муваффақият мехоҳам, музаффарият мехоҳам. Ва ман боварии комил дорам, ки бинандаҳо, хосатан мухлисони шумо, солиёни дароз сурудҳои нав ба наву нав ба нави Дамирбекро мебинанд, гӯш мекунанд, тамошо мекунанд, ҳаловат мебаранд. Дар охири барнома чӣ гуфтанӣ ҳастед? Ба ҳама саломатӣ мехоҳам. Тоҷикистони азиз ҳамавақт обод бошад. Ободӣ ҳаст, ки мо суруд мехонем, сурудҳои моро гӯш мекунанд, моро мардум дар рӯзҳои хурсандишон даъват мекунанд. Ин аз ободӣ аст. Имрӯз аз суҳбати шумо хеле шод шудем. Суҳбатҳои хеле самимӣ буданд ва бори дигар мегӯем, ки ҳатман доимо дари телевизиони «Сафина» ба ҳамаи шумо боз аст ва дар ояндаи наздик ҳатман ки боз даъват хоҳем кард ва хоҳем хӯрд ва ҳамун суратҳои самимӣ хоҳед сароид. Изҳори сипос. Ташаккур. Бинандаои азиз, инҷо бошад барномаи навбатии «Фазо» ба охир мерасад. Фикр мекунам, ки то андозаи Дамирбек тавонист, ки фазои анамин барномаи моро, фазои хонадони ҳар яки шуморо сурур бахшад, хурсандӣ бахшад. Навозишҳои хеле хуб буд, сурудҳои хеле олӣ буд. Ҳатман ки баъд аз як рӯз боз вомехӯрем. Бо шумо будам ман, Ҷамшед Олимов. Меҳмони ман буданд Дамирбек Олимов ва кулли навозандаҳо. То дидори навбатӣ, дӯстон, саломат бимонед, хайр. равам ба кӯят дар сар ҳавои лаҳзаи дидори рӯят равам ба сӯят бӯям гули мӯят надонӣ девона шудам дар орзуят бурда қарорам лабу лаб ханди накӯят равам ба сӯят бӯям гули мӯят чӣ кунам ту бигӯ ёр мани ошиқи бемор ба дилам ғами бисёр ту кай мешӣ хабардор хабардор хоҳам ки ту ҳар бор ба дилам шави дилдор лоақал дами дидор дилам ро ту маёзор маёзор. ҳаргаҳ ки зи дасти ту бигирам сад бор барои ту бимирам меоӣ намеоӣ вале боз азизам дар саргаҳи чашмам мунтазирам ҳаргаҳ ки зи дасти ту бигирам сад бор барои ту бимирам меоӣ намеоӣ вале боз азизам дар саргаҳи чашмам мунтазирам чӣ кунам ту бигӯ ёр мани ошиқи бемор ба дилам ғами бисёр ту кай мешӣ хабардор хабардор хоҳам ки ту ҳар бор ба дилам шави дилдор лоақал дами дидор дилам ро ту маёзор маёзор. Бо хандаи олаби анорӣ бинмуди маро ба худ хуморӣ бо хандаи олаби анорӣ бинмуди маро ба худ хуморӣ оҳиста биё бишин канорам бар қасди азоби интизорӣ оҳиста биё бишин канорам бар қасди азоби интизорӣ чӣ кунам ту бигӯ ёр мани ошиқи бемор ба дилам ғами бисёр ту кай мешӣ хабардору хабардор хоҳам ки ту ҳар бор ба дилам шави дилдор лоақал дами дидор дилам ро ту маёзор маёзор хоҳам ки ту ҳар бор ба дилам шави дилдор лоақал дами дидор дилам ро ту маёзор маёзор лоақал дами дидор дилам ро ту маёзор.